салом арз мекунам бинандагони гиромӣ. Фишурдаи баромади телевизионии ман ҳамчун номзади ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии интихоботии Фархор рақами 34 маҳзури шумо мегардад. ҳамватанони азиз, тавре ки иттилоъ доред, рӯзи 2 марти соли 2025 интихоботи даъвати нави вакилони халқ баргузор мегардад. ман Хайриддинзода Азизбек бо дарку эҳсоси масъулият аз сиёсати бобарор ва хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун номзади пешбаришуда аз ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии интихоботии Фархор рақами 34 бо ифтихор садоқати худро ба арзишҳои миллӣ, соҳибихтиёрӣ, демократия, баробарҳуқуқӣ, рушди ҷомеаи маданӣ ва дигар аркони давлатдории миллӣ иброз медорам. барномаи пеш аз интихоботии мо бо дар назардошти оинномаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон таҳия гардида, он аз нақшаву мақсад, барнома ва стратегияҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастуру супоришҳои раҳнамусозу ҳидоятгари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манша гирифтааст. барномаи пеш аз интихоботии худро ки ба ҳадафҳои волои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон асос меёбанд, сармашқи кори худ қарор дода, тамоми дониш, қувва, нерӯ, малака, таҷриба ва маҳорати касбии худро баҳри қабул ва такмили қонунгузорӣ ва дигар санадҳои ҳуқуқӣ дар бахшҳои зерин сафарбар хоҳам намуд. дар самти ҳимоя ва арҷ гузоштан ба манфиатҳо ва арзишҳои миллӣ, таҳкими устувории суботи сиёсӣ дар ҷомеа ва истеҳком бахшидани истиқлолияти давлатии кишвари азизамон. дар заминаи сиёсати сулҳҷӯёна ва созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамаҷониба пайравӣ намуда, барои ҳифз кардан ва таҳким бахшидани давлатдории миллӣ дар шароити пуртазоду печидаи геополитикии минтақа ва ҷаҳон, бархурди манфиатҳои кишварҳои абарқудрат ва омилҳои манфии ҷаҳонишавӣ, таҳкими сулҳу субот ва ваҳдату ризояти миллӣ ҳамчун дастоварди беназири халқи Тоҷикистон, андешидани чораҳои муассир ҷиҳати пешгирӣ аз таассуб ва хурофот ки ба амнияти кишвар халал ворид менамоянд, таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, такмили минбаъдаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешгирӣ ва муқовимат ба экстремизм ва терроризм, пешгирӣ кардани ҷалби шаҳрвандони Тоҷикистон ба сафи ташкилотҳои экстремистиву террористӣ дар хориҷи кишвар ба таври пайваста фаъолият менамоянд. дар бахши сиёсати иқтисодӣ, рушди иқтисодиёти кишвар аз самтҳои асосӣ ва бунёдии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, барои таъмини рушди устувори иқтисодӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар, инчунин иҷрои муваффақонаи ҳадафҳои стратегии давлат, такмили қонунгузориро дар самтҳои зерин зарур мешуморем. таҳияи қонунҳои нав ва пешниҳоди тағйиру иловаҳо ба қонунҳои мавҷуда бо мақсади комёб шудан ба ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, барқарор кардан ва бунёди иқтидорҳои нави истеҳсолӣ дар соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ, идома додани ислоҳот дар самти беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ, вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул тавассути таъсис додани ҷойҳои кории нав, идомаи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ дар шаҳру деҳоти кишвар,
идомаи ислоҳот дар соҳаи кишоварзӣ ва дигар самтҳои маҷмӯаи агросанъотии кишвар, мусоидат ба истифодаи самараноки об, ҷорӣ намудани усулҳо ва технологияҳои сарфаи об дар истеҳсолоти кишоварзӣ, кам кардани сарфи энергия ва ифлосшавии об, фароҳам овардани шароити мусоид барои зиёд намудани сармоягузории хусусӣ ба соҳаи кишоварзӣ ва низоми озуқаворӣ, мусоидат ба истифодаи самараноки манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва татбиқи рукнҳои иқтисоди сабз, ба кишвари транзитӣ табдил додани Ҷумҳурии Тоҷикистон, мусоидат ба ташаккули инфрасохтори муосири соҳаи сайёҳӣ, таҳия ва татбиқи қонунгузорӣ ҷиҳати тавсеяи иқтисоди сабз дар асоси принсипҳои байналмилалӣ, такмили қонунгузории соҳаи экология, махсусан дар самти ҳифзи муҳити зист ва баландбардоштани фарҳанги экологии шаҳрвандон, мусоидат ба татбиқи ташаббуси чоруми ҷаҳонии Тоҷикистон дар соҳаи об, 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028, мусоидат ба ҳифзи олами ҳайвоноту набототи Тоҷикистон ва андешидани тадбирҳо ҷиҳати тақвияти маърифати экологии аҳолӣ. Дар бахши сиёсати иҷтимоӣ бахши муҳими фаъолияти Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Дар ин замина такмили қонунгузориро дар самтҳои зерин мувофиқи мақсад меҳисобем: баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, ғамхорӣ дар ҳаққи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, ятимону маъюбон, шахсони бесаробонмондаву эҳтиёҷманд, нафақахӯрон ва расондани кӯмаки тиббӣ ба онҳо, идома бахшидани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ, ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани дастрасӣ, сатҳу сифат ва самаранокии хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ, инчунин тақвияти бештар бахшидани кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, беҳтар намудани хизматрасониҳои тиббӣ ба модарону кӯдакон ва паст намудани фавти онҳо, тақвияти соҳаи муносибатҳои меҳнатӣ, бозори меҳнат ва шуғли аҳолӣ, инчунин танзими равандҳои муҳоҷирати меҳнатӣ, бо ҷойи кор таъмин намудани муҳоҷирони ба ватан баргашта тавассути таъсис додани ҷойҳои кории нав, фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати иштироки фаъолонаи занону духтарон дар ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва ба ин васила баландбардоштани мавқеи занон дар ҷомеа, дастгирии сиёсати давлатӣ дар самти тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи кишвар аз ҳисоби занону духтарони болая қад, баландбардоштани масъулияти оила дар иҷрои вазифаҳои худ ва пешгирии зӯроварӣ дар оила, ташвиқу тарғиби арзишҳои миллӣ аз қабили урфу одат ва расму оинҳои миллӣ, мероси пурғановати гузаштагон, баландбардоштани маърифати оиладорӣ ва тарбияи фарзандон бо истифода аз усулҳои муосири таъсиррасонӣ ва хусусиятҳои миллӣ. Дар бахши рушди маориф, илм ва фарҳанг, таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ ба илму маориф ва ҳалли масъалаҳои вобаста ба онҳо сармоягузорӣ ба хотири рушди нерӯи инсонӣ мебошад. аз ин рӯ ба хотири рушди илму маориф, баландбардоштани маърифатнокии аҳолӣ ва боз ҳам беҳтар гардондани сатҳу сифати таълим, такмили санадҳои меъёрии ҳуқуқиро дар самтҳои зерин зарур мешуморам. ҷалби ҷавонон ба корҳои илмию ихтироъкории инноватсионӣ ва мусоидат ба ҷудо намудани бурсияҳои давлатӣ ва байналмилалӣ, ҷалби олимон ба омӯзиши мушкилоти глобалии минтақа ва ҷаҳон, мусоидат ба ҷорӣ кардани технологияҳои нави илмию инноватсионӣ дар истеҳсолот,
با мақсади расидан ба ҳадафи чорум стратегияи кишвар, яъне саноати кунунӣ бо суръат, таъсиси шабакаи ягонаи иттилоотию коммуникатсионӣ дар бахши илм ва инноватсия, бунёди муассисаҳои нав ва таъмири муассисаҳои мавҷуда дар ҳамаи минтақаҳои кишвар бо дар назардошти таъмин намудани дастрасӣ ба шароити зарурӣ барои таҳсил, тақвияти фаъолият дар самти бунёди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бо мақсади то соли 2030 ба 50% расонидани фарогирии кӯдакон ба ин зинаи таҳсилот, сафарбар кардани нерӯи зеҳнии ҷомеа ҷиҳати амалигардонии иқдоми пешрои миллат оид ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар солҳои 2020-2040, тақвияти омӯзиши фанҳои табиӣ, риёзӣ ва дақиқ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ тавассути татбиқи низоми таҳсилоти тафриқавӣ, ба амал баровардани рақамикунонии ҷараёни таълим дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, андешидани тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати дастгирии иҷтимоиву маънавии омӯзгорон ва баландбардоштани мақоми онҳо дар ҷомеа, баргузор намудани чорабиниҳо барои эҳё, ҳифз, рушд ва тарғиби мероси ғановатманди фарҳанги миллӣ дар дохил ва хориҷи кишвар, бардоштани мақоми фарҳанг дар ҷомеа, вобаста кардани фаъолияти муассисаҳои фарҳангӣ ба иҷрои вазифаҳои муҳим дар самти тарбияи аҳли ҷомеа дар рӯҳияи ватандӯстию ватанпарастӣ, худшиносии миллӣ ва ифтихор аз соҳибистиқлолии давлатӣ. Бахши сиёсати ҷавонон ва варзиш. Сиёсати ҷавонон ва варзиш яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба шумор рафта, татбиқи босамари он ҳамчун кафолати дастёбӣ ба ҳадафҳои барномавии ҳизб арзёбӣ мегардад. такмили қонунгузориро дар ин ҷода дар самтҳои зерин зарур мешуморем. дар зеҳну шуури насли наврас ва ҷавонони мамлакат тарбия намудани ҳисси баланди миллӣ, эҳсоси худшиносию ватандӯстӣ, ахлоқи ҳамида, эҳтироми падару модар ва калонсолон, сабру таҳаммул, омӯзиши илму дониш ва касбу ҳунарҳои муосир, заҳматдӯстӣ ва риояи волояти қонун, паст кардани сатҳи бекорӣ, пешгирӣ кардани зуҳуроти номатлуб, омодасозӣ ва дастгирии мутахассисони ҷавон ҷиҳати ба вазифаҳои роҳбарикунанда пешниҳод намудани кадрҳои лаёқатманд, муҳайё намудани шароити инфрасохтории соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, бунёду азнавсозии иншооти соҳа, аз ҷумла майдонча ва иншооти хурди варзишӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар, таваҷҷӯҳи хосса зоҳир кардан ба намудҳои олимпии варзиш ва таъмин намудани иштироки варзишгарон дар бозиҳои олимпӣ, ҷалби бештари соҳибкорону ташаббускорони ватанӣ ва сармояи иловагӣ ба бунёду азнавсозии маҷмааву толорҳои варзишӣ, ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба бозии футбол ва таъмин намудани иштироки онҳо дар мусобиқаҳои дохилию байналмилалӣ. бахши такмили қонунгузорӣ, тақвияти ҳокимияти судӣ, таҳкими қонуният ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ. масъалаи такмили қонунгузорӣ бо дар назардошти рушди муносибатҳои ҷамъиятӣ ба набзи ҷомеа мутобиқ сохтани онҳо, таҳкими қонуният ва тақвияти ҳокимияти судӣ дар маркази таваҷҷӯҳи ҳамешагии сарвари давлат ва Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон қарор дорад. аз ин рӯ такмили қонунгузориро дар самтҳои зерин зарур мешуморем. такмили қонунгузории кишвар ҷиҳати таҳкими истиқлоли давлатӣ, ваҳдату амнияти миллӣ, суботи сиёсӣ
ва ягонагии Тоҷикистон бо дар назар дошти равандҳои мураккаби ҷаҳонишавӣ ва вазъияти ҷаҳони муосир, баландбардоштани эътибору обрӯи ҳокимияти судӣ, таъминоти моддию техникии судҳо, ҷорӣ намудан роҳҳои ғайрисуддии ҳалли баҳсҳо, саривақт ва босифат таъмин намудани иҷрои санадҳои судӣ, андешидани чораҳо ҷиҳати такмили танзими ҳуқуқии масъалаи интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳо ба вазифаи судиягӣ ва баландбардоштани сатҳу савияи донишҳои касбии судяҳо. ҳамчунин бо мақсади таъмини шаффофияти мурофиаҳои суддӣ, бо дар назар доштани таҷрибаи пешқадами ҷаҳонӣ, такмили қонунгузорӣ вобаста ба дастрасӣ ба маълумот дар бораи фаъолияти судҳо, таъмин намудани волояти қонун, тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба он ва дар байни шаҳрвандон ташаккул додани низоми устувори рафтори ҳуқуқӣ, оштинопазирӣ нисбат ба ҳама гуна ҳуқуқвайронкунӣ ва ногузирии масъулияти ҳуқуқӣ, тарғибу ташвиқи қонунгузорӣ, рушди донишҳои ҳуқуқӣ ва баланд бардоштани фарҳангии ҳуқуқии аҳолиро мувофиқи мақсад медонем. бахши сиёсати хориҷӣ ва тақвияти ҳамкориҳои байналмилалии Тоҷикистон. тақвияти ҳамкориҳои байналмилалии Тоҷикистон дар меҳвари сиёсати роҳбарияти олии мамлакат ва ҳукумати кишвар қарор дорад. ҳамкориҳои мутақобилан судманди Тоҷикистон дар заминаи сиёсати хориҷии дарҳои кушода ва таҷрибаи беш аз 13 сола бо кишварҳои дунё ба таври зарурӣ роҳандозӣ гардида, дар ин давра бо роҳбарии бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастовардҳои назаррас низ ноил гардидаем. бо ин назардошт, ҳангоми интихоб шудан ба ҳайси вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар амалигардонӣ ва татбиқи сиёсати хориҷии мамлакатамон низ саҳми худро мегузорам. аз ҷумла дар самти ҳамкориҳои байнипарлумонии кишвар бо парлумони Иттиҳоди давлатҳои мустақил, тавсеаи робитаҳо бахусус дар самтҳои рушди иқтисоди сабз, ҳифзи муҳити зист, технологияҳои навин, ҷалби сармоя ва тиҷорат, ҳимояи ҳуқуқу озодӣ, шаъну шараф ва манфиатҳои шаҳрвандони Тоҷикистон дар хориҷи кишвар, густариши ҳамкориҳои созанда ва қобили дурнамо дар доираи созмонҳои байналмилалию минтақавӣ, аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, созмонҳои байналмилалии молиявӣ ва шарикони рушд, андешидани тадбирҳои минбаъда барои расидан ба ҳадафҳои муайян гардида ва тавсеаи ҳамкориҳои созандаву дарозмуддат ба ҳамаи кишварҳои олам ва шарикони байналмилалии худ. интихобкунандагони гиромӣ, вазъи пешгӯинашаванда ва зудтағйирёбандаи ҷаҳони муосир аз ҳамаи мо тақозо менамояд, ки атрофи сиёсати созанда, бо маром, бо барор ва дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, раиси муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид шуда, бо дарки масъулият дар чорабинии муҳими сиёсӣ дар пеш истода фаъолона ширкат намоем. аз ҳамаи шумо мардуми сарбаланди тоҷик, аз ҷумла сокинони ноҳияҳои Фархор ва Панҷ, бо камоли эҳтиром даъват ба амал меорам. рӯзи 2 марси соли 2025 бо дарки баланди масъулият ба участкаҳои интихоботӣ ҳозир шуда, бо шукргузорӣ аз сулҳу субот ва ваҳдати сартосарӣ ба хотири таҳкими минбаъдаи ҳаёти иқтисодию иҷтимоӣ ва сиёсию фарҳангии мардуми шарифи Тоҷикистон ва фароҳам овардани ояндаи созгор барои пешрафт ва саодати халқи Тоҷикистон якҷоя саҳмгузор бошем. аз таваҷҷӯҳатон
сипосгузорам.